имсол моҳи муқаддаси рамазон аз 11 август то 10 сентябр идома мекунад. барои пешвози ин ҷашн ҳама тайёрӣ мебинанд ва бархе аз оилаҳо барои тамоми моҳ озуқавориашонро тайёр мекунанд. Ширинии анъанавии ин моҳ нишоло аст ки онро на ҳар шахс метавонад тайёр кунад. ҳоло нишолопа аз қаҳрамон ба мо тайёр кардани ин шириниро нишон медиҳад. ӯ солҳои зиёд аст ки ба пухтани нишоло машғул аст. чуноне ки ӯ мегӯяд, барои тайёр кардани як дег нишоло 10 дона сафедии тухм, 20 кило шакар, 1 қуттӣ кислотаи лимӯ, 4 литр оби бех лозим аст. ӯ аввал 10 дона сафедии тухмро бо оби бех омехта карда мекобаду баъдан шакарро бо кислота омехта карда қиём тайёр мекунад. қиёми тайёршударо ба сафедии тухм мерезад. мегуфтед барои чӣ нишолоро бештар дар моҳи шарифи рамазон тайёр мекунанд? аз қадим омода аст ки фақат нишоло дар рамазон, чунки суннати рамазон аст нишоло. баъд мардуми мо одат кардаги фақат нишолоро дар рамазон мехӯранд. не фақат дар наврӯзӣ карда будам ки не мехаранд. бо дар рамазон бисёртар. нишоло тайёр шуд бо иштиҳои том.